ассалому алайкум хандиёрони азиз, дар рӯи экрани шумо бози GTA San Andreas мебошад ва шумо дар канали Гуркча Нақшакаш мебошед. дӯстони азиз, ба канал агар меҳмон бошед, ба канали мо обуна шуда лайка фаромӯш насозед. дӯстони азиз, ин миссия номаш последний полет Торено гуфтаги миссия даст ва иҷада карл ба телефон шуд. ана ҳамин бача Торено гуфтаги одама кофта гашта буд ва рӯзи телефон карда бача гуфт Торено дар вертолётни площадка мебошад ва вай ҳозир ба як ҷо мерафтаги гуфта занг зад ва ин бача яъне ки Карл мебошад номаш, Карл ё Тиҷе ҳам мегӯянд, ҳозир меравад ба вертолётни площадка рафта Тореноя мекушад, яъне ки душманаш Торено буд. Ну посмотрим, мебинем дӯстони аз ин кор анҷом дода метавонад ё наметавонад, ҳамаша дар ҷарони бозӣ тамошо мекунем. дӯстон, мо уже почти расида омадем. ана ҳамиҷа дӯстони азиз вертолётни площадка чихеле ки картанда дидаистем, ана ҳамиҷа вертолётни площадка ва Торено ҳимоя мекарда ки одамо иҷада хеле бисёр буда. Вертолёт в воздухе возьмит гранатомёт, чтобы убить его, дӯстони азиз, яъне ки гранатомёта гирифта қафои Торено рафтон да беритез до трасси як бало терен гуфта хатоя навест. уже ман фаҳмидам трасанда Торено вертолётош кати кафонда ҷонаша мебарорам. дӯстони азиз, хар пагнал дӯстони азиз, тамошо мекунем ин кори мо плюс тарафа анҷом дода метавонем ё ки не. дӯстони азиз, тамошо мекунем. дӯстони азиз, агар гранатомёт кати ман андозам точно ин Торено кушта наметавонам, чунки Торено бениҳоят слишком тез рафтаст вертолёташ, нишон ба гирифтан мушкил мебошад. аз ҳамин сабаб ман лучи ба воситаи автомат акчилаавто ки ҳозир андохтам. дӯстони азиз, лучи способаш ҳамин мебошад ва бемушкилӣ Торенеро ман мекушам. ва блин, ки андохтаст сука магир, ти чӣ меандозӣ? давай Карл. Карла уже саломаташ ганда пас рафтадаман рафт. ҳамин ба нигоҳ накарда мебинем ки вазифаша иҷро карда метавонад ё не. всё автомат акчилаавка Торено мо ба ҳалокат расондем ва миссия пройдена. $18,000 уже, яъне ки $18,000 Карл ба дода шуд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинем хуни Торено уже дар таи вертолёт уже дахшат бисёр пашти 3 фақр шудааст. дӯстони азиз, ва ба ҳамин видео имрӯза ба охир мерасад. дӯстони азиз, яъне ки Карл рафта ба хонааш дам гирифтанаш дар кор. уже соат 2:27 шудааст. дӯстони азиз, хайр дӯстони азиз, ба ҳамин видео имрӯза ба охир расид. хайр саломат бошед. агар шумо ба канал меҳмон бошед, ба канал обуна шуданро ва лайкро зер карданро фаромӯш насозед. дастгирии шумо пешравии мо. саломат бошед.